духонагаи фурӯшӣ дар Гипразем бо чизу чорааш дар домҳои 13 ташкаи советӣ. Аз ин тараф бозори Вориси Сомон, деҳқонбозори Гипразем, инҷо заправкаи тоҷирон ва аз ин тараф маҳаллаи Пахтакор. Хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Мана ҳамин домо мебошад маҳаллаи Навбаҳор. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. инҷо даромадгоҳи хона, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона ва ҳоҷатхона бо ҳамон. Аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. Якхонагае духонага кардагиян бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар 12-уми шонаи бинои советӣ. Худи бино аз 13 ошшона иборат мебошад. Дӯстони азиз, кухнира балкон баровардагиян. ҳуҷҷатҳои хона 100% аст ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. аз беғарзи яхдон дигар ҳама чизҳои хона меистад. дар маҳаллаи Навбаҳори ноҳияи Синода ҷойгир мебошад. Нархаш ҳамагӣ 580 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.